Қиссаи келин ва хуштоман. Келину хуштомане ҳамавақт бо ҳам ҷанг мекарданд. Хуштоман мехост бачаашро аз ин келини бадфеълу бадхӯ ҷудо намояд. Агарчи келинро худаш хуш карда буд, ҳоло бошад, аз хатои худ беҳад пушаймон буд ва дилаш ба писараш месӯхт. Аммо писараш фикри ҷудо шудан аз ҳамсарашро надошт. Ҳардуяшон муомилаашон хуб буд. Келин хуштоманашро чашми дидан надошт ва мехост кампир вафот кунад. Шавҳарашро дӯст медошт, аз гапи шавҳараш берун намебаромад, ҳурматашро ба ҷо меовард, зеро беҳад дӯст медошт. Аммо ин кампирро беҳад чашми дидан надошт, роҳи халосӣ мекофт. Бинобар ин як рӯз келин ба назди як марди гиёҳшиносе рафта гуфт, ки ба ӯ гиёҳе диҳад, ки то ба он хуштоманаш диҳаду ӯ хӯрда вафот кунад. Ба ивазаш чӣ қадаре ки хоҳад, пулу мол медиҳад. Гиёҳшинос розӣ шуда гуфт: «Ман ба ту гиёҳе медиҳам, ки он одамро дар муддати 6 моҳ беҳолу бемадор карда мекушад. Зеро агар хуштоманат дар ҳол вафот кунад, ҳама аз ту гумон мебаранд ва мегӯянд, ки кампири сиҳат бесабаб намурдааст ва туро гунаҳкор мекунанд. Бинобар ин ман ин гиёҳро медиҳам, ки ҳар рӯз дар косаи хуштоманат меандозӣ. Хуштоманат рӯз то рӯз беҳолу бемадор шуда меафтад. Аммо ту бояд то вақти вафот карданаш рафторатро тағйир дода, бояд беҳад хушмуомила бошӣ, ҳама хоҳишашро ба ҷо орӣ, мисли модару духтар. Зеро ки вақте кампир вафот кунад, ҳеҷ кас аз ту гумони бад набаранд». Келин хурсанд шуда гуфт: «6 моҳ тоқат мекунам. Охир солҳо бо ин кампир зиндагӣ кардам, 6 моҳ душворӣ надорад». Баъдан гиёҳро ба хона оварда, ҳар рӯз дар косаи кампир меандохт ва худаш ба кампир хушмуомила шуд. Дигар на баҳона мекарду, на сухани бад мегуфт. Либосҳои хуштоманашро шуста, ҳатто дарзмол мекард, хӯроки мехостагии кампирро пухта медод. Ҳатто дар назди ҳамсоягон хуштоманашро ганда намекард. Саҳарӣ барвақт ҳар рӯз ба кампир барои шустушӯй обро гарм карда медод. Хуштоманаш аз ин рафтори келинаш дар ҳайрат меафтид. Ба худ мегуфт: «Ба ин келини ман чӣ шуда бошад?» Ҳеҷ боварияш намеомад аз дӯстдориву ғамхориҳои келинаш. Аммо дид, ки келинаш аз иҷрои ҳама фармонҳояш сар напечида иҷро мекунад, дар ҳама ҷо тарафи хуштоманашро мегирад. Дилаш нарм шуда рафт. Вақтҳои пеш ҳатто номи келинашро намегирифт, зеро ки нафраташ меомад. Акнун бошад, дар номи келинаш ҷонро ҳамроҳ менамуд ё бачаам мегуфт. Ҳатто аз пули нафақаш ба келинаш курта харид. Куртаро дида, ҳуш аз сари келинаш парид, зеро хуштоманаш ба ӯ фақат «кафан зеби туст» мегуфт. Акнун бошад, аз пули нафақаи ночизаш барояш курта харидааст. Аз байн нав 3 моҳ гузаштаасту онҳо бошанд чунон дӯст шуданд, ки хуштоман нею модараш бошанд. Виҷдонаш азоб медод, намехост, ки кампир вафот кунад. Рӯзе ба назди он гиёҳшинос рафта гуфт: «Ман ҳамаи он гиёҳҳои марговарро партофтам. Ба ман гиёҳе деҳ, ки хуштоманамро аз ин гиёҳҳои марговари хӯрондаам наҷот дода тавонам. Хуштоманам беҳад зани хубу меҳрубон аст. Ман намехоҳам, ки хуштоманам вафот кунад. Ман ду баробар зиёд ба ту пул медиҳам, фақат хуштоманамро аз марг наҷот диҳед». Марди гиёҳшинос табассум карда гуфт: «Ман ба ту гиёҳҳои марговар надодаам, балки гиёҳҳои табобатӣ додам, то ки хуштоманат боқувват шавад, ва аз ту хоҳиш кардам, ки рафторатро тағйир дода, хушмуомила шавӣ. Ман ягон кори баде барои хуштомани ту накардаам. Келин гуфт: «Ман акнун фаҳмидам, ки дар зиндагӣ кори хато кардаам. Ман одами бад будаам, на хуштоманам. Дар ҳама ҳолат ба некӣ ҷавоб додани ман ин кори беҳтарин будааст, ки ҳатто душманро дӯст мегардонад. Акнун фаҳмидам, ҳамон одамоне, ки номи модари шавҳарашро хуштоман гуфтанд, худашон одамони бадфеълу бадмуомилаанд. Зеро хуштоман хуштоман не, ӯ танҳо модар аст, ӯ танҳо модар аст».